بعدا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پیغمبر ما و شما که حدیث متفق علیه است و لفظ بخاری هم هست که راوی این حدیث حضرت ابو هریره هست، میگوید نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس. رسول اکرم میگوید دو نعمتی هست که در بین بندگان خدا، که بندگان خدا در این دو نعمت بسیار فریب میخورند. که رسول اکرم گفتند این نعمت ها کدام است؟ الامن و العافیه. این آرامی هست و سلامتی هست. در بعض حدیث فراغت هم آمده است، یعنی بیکاری هم آمدگی هست. از این خاطر یک جایه با شما دعا میکنیم که خدای مهربان در این دو نعمت ما و شما فریب نخوریم، بلکه به قدر این دو نعمت ما و شما برسیم که گفتیم یکی از آنها این تنصیحتی هست. اللهم عافنا فی بدننا، اللهم عافنا فی بصرنا، اللهم عافنا فی سمعنا. پروردگارا صحت و سلامت نگه بدار بدنهای ما را. خدایا از جمیع جراحت، از جمیع زخم و زنگال این بدنهای ما را نگه بدار. و خدای مهربان بینایی چی نعمت بزرگی هست، تا دم آخر بینایی ما را از ما جدا مگردان. خدایا شنوایی ما را هم از ما جدا مگردان. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام و من سیء الاسقام. خدای مهربان دردهنده خودت هستی، شفا دهنده هم خودت هستی. بیماری هایی که داریم شفای کامل و شفای عاجل خدا نصیبشان بگردان. و خدایا به سوی تو از کسل پیسی، از کسل دیوانگی و از هر گونه زخمهای بد خدایا پناه طلب میکنیم. و خدایا آرامی هم که چی نعمت بزرگی هست که این سبب جمع شدن ما و شما، این مسجدهای کشاده، این صدای الله اکبری که با این میکروفون ها داده می شود، همه این سببش آرامی هست. خدایا این آرامی ها را برقرار و بردوام در این جمهوری ما نگه بدار. خدایا هر دشمنی که می خواهد که ناآرامی در این وطن ما اندازد، خدایا در نقشه خودش را مبدل بگردان. و خدایا ملت اسلام را، دین اسلام را بالای همه ادیان خدایا پر قوت و پر عزت نگه بدار. و خدایا صف مسلمان ها را در روی دنیا زیاده بگردان و دین اسلام را پروردگار را بالای همه دینهای منسوخ شده غالب و استوار نگه بدار. و خدایا رهبریت که بالای سر ما و شماست توفیقشان خدایا رفیق بگردانی، عمر دراز و تنی صحت خدا نصیبشان بگرداند. و این تاجیکستان ما را خدایا در بین همه دولت ها، چه از جهت فرهنگ و چه از جهت دینداری و چه از جهت اقتصاد خدایا شهرتمند بگردانی. ربنا آتنا فی دنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین. جمعه پیشین موعظه‌ای که داشتیم از سوال و جواب عبارت بود و البته چند جمعه‌ای که به سوال و جوابها به موضوعهای حقوق شوهرها و حقوق زنها ما و شما که آماده بودیم سوالهای خیلی زیاد به ما فرستادن و ما یک قسمتی او را جواب گفتیم. الحمدلله امروز هم از همان سوالها باز یک قسمتش نزد من است، جواب میگویم و جمعه آینده خدا خواسته باشد در باب فضیلت نماز با شما صحبت میکنیم که البته میفهمیم که نماز در اسلام چه اهمیت دارد و اگر وقت شود در باب بی نماز هم صحبت میکنیم، اگر نشد باز جمعه آیندهش زنده و سلامت باشیم در باب شخصانی که بی نماز هستند اونها را اسلام چه حکم میکند با شما صحبت میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم داملای عزیز. آیا افیان برای خنکی زدگی خوردن درست است یا نه؟ البته یعنی افیان از روی دستورات اسلامی این حرام است. خوردن افیان، استفاده بردن افیان این حرام است. چگونه که به شما حدیث گفته بودیم ان الله لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم، که پیغمبر خدا گفته بوده است که خداوند در آن چیزی که خدا او را حرام گردانیدگی است شفای شما در او موجود نیست. یعنی افیان برای آنی که گرم است در خنکی زدگی استفاده میبرند، برای خنکی زدگی هم حلال کرده های خدا زیاد است. شما از حلال کرده های خدا استفاده کنین، چه از گوشت گوسفند باشد، چه از عسل باشد، چه از گوشت مرغ باشد که اینها خیلی گرم هستند که حتی طبیب ها برای آن کسانی که فشار خون دارند اجازت نمیدهند که از اینها استفاده کنند، برای که اینها گرم هستند. برای همین آن چیزی که برای ما و شما خداوند حلال گفته است با او طبابت میکنیم. حرام هم فقهای ما و شما، چی صاحب خلاصت الفتوا هم، چی فتوای عالمگیریه هم، چی فتوای هندیه هم، حضرت ها رخصت میدهند در حالتی که از همه حلال کرده های خدا انسان استفاده میبرد. وقتی شفا نمییابد بعدا طبیب پیدا میشود که یقینا میداند، هوایی نه که ممکن که صحت شوی نه، بلکه 100% میداند که فلان حرام کرده خدا در فلان در شفا هست، اون زمان برای شما مباح میگردد که باید استفاده کنید. لیکن یکی یک باره به حرام کرده های خدا دست نزنید برای طبابتتان، بلکه امروز خدا را شکر که شما اطراف نظر کنید چی پیشرفت در طب ما و شما هست. به دکترها مراجعت کنیم، به این حلال کرده های خدا مراجعت کنیم، انشاءالله این بهتر است. از جمیع این گوشت های حرام و از این نوشاکی های حرامی که هستند از اینا اجتناب کنید، این برای شما بهتر است. اگر شما افیانا یک بار یا دو بار اگر استفاده کنید، وقتی طبیعت اگر عادتی ویا گیرد شما الکی افیونی میشوید. دیگر دائم لازم میشود که شما دیگر افیان استفاده برید. دوم، آیا عالم را دستش را بوسه کردن جایز است؟ در رد المختار که خیلی فتوای با نفوذ است از مذهب ابو حنیفه، ابن عابدین صاحب این رد المختار علی در المختار است. این حضرت من کتابش در این باب تماشا کردم، صحیفه 383 این حضرت میگوید از جهت تبرک دست عالم بوسه کردن جایز است. دست عالم باشد میگد، لیکن با عمل باشد، حقیقتگو باشد. دست عالمی که نامش عالم باشد لیکن خیانتی در اسلام میکند، دست وی بوسه کردن جایز نیست، حتی وی زیارتش درست نیست. بوسه کردن یک طرف. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بعد سلام، خدا شما را نگه دارد داملای عزیز. Оё домла агар никоҳро дар ғайри рӯзи чоршанбе кунӣ дуруст аст ё на? Яъне никоҳ чӣ гунае ки мо шумо имрӯзҳо никоҳ мекунем, фарзандои худа дар рӯзи чоршанбе никоҳ мекунем. Лекин ин амр нест. Дар ислом аз худованду пайғамбар чунин амр наомадааст ки шумо фарзандони худа ё худи худтона дар рӯзи чоршанбе никоҳ кунен. Ин гуна амр дар китоб наомадааст. Агарчанде баъзе ривоятҳо ҳаст ки фотимаро дар рӯзи чоршанбе никоҳ карданд ва дигару дигар, лекин инҳо далел намешаванд ки дар рӯзи чоршанбе бояд ки никоҳ сурат гирад. Балки ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман ба худо қасам, аз худо чизе пеш нест, қасами ба худо ин кафорат дорад. Ман мехоҳам ки рӯзи чоршанбе никоҳ набошад, балки ҳамон рӯзе ки шумо маърака дорен, ҳамон рӯз маърака, дар рӯзи маърака никоҳи шумо сурат гирад. Зеро ки дар рӯзи никоҳ ҳар кадоми шумо дар хона никоҳ гузаронидем, як маъракаи дигар мисли тӯй аст. Дар як хона агар 20 нафар, 30 нафар ҷавонҳо ҷамъ шаванд, дар як хонаи дигар то 30 духтари дигар, 40 духтари дигар ҷамъ мешавад. Ҳисоб кунед, 70 то 80 нафар одам дар як маъракаи шаби никоҳ ҳузур доранд. Чанд қадар хароҷот аст. Бояд ки мо шумо имрӯз мубориза ба зидди ҳамин исрофҳое ки маъне надоранд ва ислом ба ин рухсат надодааст, бояд ки мубориза барем. Ман медонам ки падарҳо мехоҳанд, бародарҳо мехоҳанд, лекин шояд ки модарҳо ва духтарҳо нахоҳанд, ё шояд акси ин бошад. Бояд якҷоя шаванд ва бояд мубориза ба ин хароҷотҳои бемаънӣ кунанд. Худованд дар Қуръон мегӯяд: وآت ذي القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. این سوره اسراء است. خداوند در این آیت میگوید که شما ای بندگان خدا اسراف نکنید، زیرا که خداوند اسراف دوست نمیدارد و کسی که اسرافکار است وی برادر شیطان است و شیطان در نزد خدا کافر است. اینا ما و شما باید که دیگر کاری کنیم که شرط نیست که مردم میگد، همسایه میگد، از ملامت اینها دیگر ترسیدن در کار نیست. شب نکاح چند قدر خراجات زیاد، پیش از نکاح فاتحه هست. امروزها حتی که مثل که در زنها 10 خیل و 12 خیل خوراک میپزند، امروز در مردها الکی تا 3 رسیده است. بعضی نکاحهایی که میرویم اشتراک میکنیم تا 3 نمود خوراک در یک شب در دوام 1 ساعت پیش ما میارند. آیا این اسراف نیست؟ دوست میدارم که همان روزی که خانه شما با همین کولابی تازه خودمان گویم اوسقال وقتی که میآید، کلینگیر وقتی که میآید، همان دختردار باید چیکار کند؟ دختردار باید قبول کند، بهترین صورتش با او صحبت کند. از بس که پیغمبر خدا گفتن النکاح رق فلینظر احدکم این یضع کریمته. نکاح به منزله هست که گویا که این زن غلام مرد می شود. از این خاطر شما نظر کنین که آیا دختر را در کی می دهین؟ پیغمبر گفتند. یعنی برای آنه که ما فهمیم که بچه این اوسقال چگونه بچه است، آیا بچه نمازخوان است، آیا بچه بی ترتیب است، آیا بچه با ترتیب است، برای این باید یک مهلت دهیم. 1 هفته مهلت میدهیم برای فکر، یک هفته مهلت برای فکر. امروز الحمدلله که ترقیات در تلفن شده است. شرط نیست که وای باز بار دیگر دعوت کنیم، وای باز خرید کند و باز خانه ما و شما بیاید. Бародар муъмин бародари муъмин гуфтанд. Маънош ин аст ки яъне бародарат дар рӯзҳое ки сахтӣ дорад, вазнинӣ дорад, бояд мо дастгирӣ кунем, набояд таллаву тороҷ кунем. Ба воситаи телефон мегем, вақте пурсидем аҳвола ҳамаро фаҳмидем, маъқул аст мегӯем маъқул шуд, маъқул нашуд мегӯем фарзанди шумо маъқул нашуд. Дигар вай саргардон кардан лозим нест. Вақте агар қабул кардем, ҳамон қуда бояд чикор кунад? Бо ҳамроҳи ҳамон занаш ё ягон фарзандаш як бегора ихтиёр мекунанд, меоянд дар хона. Мо шумо чикор мекунем? Як рӯйхате барои ҳамон маъракаву барои ҳамон маҳри зан ҷидо мекунем. На маҳри мушкил, на маҳри вазнин. Ҳатто як ҷавон мегӯяд ки вақте мо хонаи як духтарро бисёр модарам дӯст медошт, ихтиёр кардем то ки аз он хона он духтара келин гирем. Вақте хонаи духтардор рафтем, гуфт ки ҳамон $200 туи ҳамон ҳофизҳо мешидааст, ҳамон пули ҳофизҳорам битем. Ин хел дар гардани онҳо бор кардан дар кор нест. Балки ҳамон шаб як рӯйхати миёнаи сабуке дар дасти онҳо бояд таслим кунем ва баъдан онҳоро ҷавоб диҳем ва рӯзи туя эълон кунем. Дигар чӣ лозим? Фотиҳа. Бовар кунен, сар ба сар ҳамат гунаҳгор мешин, ба Худо қасам гунаҳгор мешин. Ино бидъат ҳастанд дар исломи мо шумо. Ино кадом душмане дар байни исломи мо шумо даромад, фотиҳа баровард, рӯзи никоҳ ҷидо кард, 40-50 курта барои як духтар медузем. Вай дигар ягон андозаи он духтар тағйир намеёбад. Ҳамаи ӯ як размер аст. Барои худтон як 30 дона куртара як размер бихарен, соли дигар пӯшидаш метавонед? Наметавонед. 20 рӯймол, 30 рӯймол дар як банд кашол кардагӣ ҳастанд. Ино чӣ дар кор ҳастанд? Ин қадар исроф барои кӣ дар кор аст? Ҳамонҳоро намешавад ки бо ҳамун либос ҳамонро пора нокарда доданӣ ҳастед. Аввалаш ин қадар мушкил наёрем. Вақте агар доденам, шарт аст ҳамаи онро курта кунад. Хуб мешавад ки аз ин қадар куртаи зиёд, аз ин қадар рӯймоли зиёд дар дасти духтарат як Қуръон бите. Хонаи ҳамун шавҳар дар қиёмат Қуръона бихонад, дар ҳаққи шавҳару хусуру хуштоманаш бибахшад. Дар он хона намоз хонад, дар он хона як одоби исломӣ дар риоя кунад. Куртаи бисёриро чӣ корш мекунӣ? Вақте ӯ одоб надошта бошад, вале вақте ки тамиз надорад. Аз ин хотир рӯзи чоршанбе шарт карда нашудааст. Ҳамон рӯзи маърака метавонед шумо ҷудо кунед як вақти муайянеро, то ки дар ҳамон рӯз никоҳро анҷом диҳем. Бо ҳамон як деге ки барои мардум таом пухтем, метавонед ки ҳам никоҳро дар ҳамон ҷо гузаронед ва ҳам маъракаи ҳамон туйтона гузаронед. Дар никоҳҳо ман алҳол никоҳҳо намерам. Бисёри бачаҳо шояд бидонанд, меоянд бар ман хабар медиҳанд никоҳ, ман мегӯм намерам никоҳ. Барои чӣ? Бовар кунем, бо ҳамин наздикӣ дар як никоҳ рафтам, иштирок кардам, наздик он қадар нагузаштааст. Ман доим никоҳам рӯпарӯ аст, яъне шавҳарро дар пеши арӯс бурда мегузорам ва дар байн мавъиза мекунам, ҳаққи шавҳарро, ҳаққи занат хабар метум ва баъди ӯ никоҳ мекунам. Ин беҳтарин сурати никоҳ ана ҳамин аст. Вақте назди онҳо рафтем, бовар кун, қариб 30 нафар духтар дар атрофи як духтар ҷамъ шидагӣ ҳастанд. Ман фаҳмондам ки беҳтарини никоҳ ҳамон никоҳе ҳаст ки ба осонӣ, ба сабукӣ анҷом меёбад, маҳри кам дошта бошад. Хоҳари азиз, дарҳол ҳамон нафси хута ба ҳамин ҷавон бибахш, иншоаллоҳ бахти ту сафед мешавад. Вақте аз ӯ талаб кардам, ҳамон дугонаҳои беҳаёе ки на рӯймол доранд, на пеши бари баста доранд, бовар кунен, ҳамун манзараро диданда одам гӯё ки як дӯзаха дидааст. Ин қадар манзараи нороҳаткунанда барои одами мусалмон аст. Аз зери каши ҳамун қапидан, то агар 300 сомонӣ наметен, иҳа намегӯяд. 300 сомонӣ. Ин дугонаҳо ман намедонам ки модари ӯ ҳастанд, падари ӯ ҳастанд, тарбиякунандаи ӯ ҳастанд, ки ин қадар сума талаб мекунанд. اونا از کجا حق دارن؟ اونا یک سوم حرام میکنن، یک سوم. اونا چه حق دارن که در بدل بخشیدن همون دختر 50 سامان یا 100 سامان یا 300 سامان طلب میکنن؟ چرا اونا طلب میکنن؟ من مادرش فیراد کردم، در اونجا مادرها نشستگی بودن، کمپیرها نشستگی بودن. گفتم ای مادران، فرزندای شما هستند، همیشه که اینا رو نصیحت کنین که پیش از آن که 300 سامان میگیرد وای روی مالش در سرش اندازد، گردنش محکم کند. برعکس در اینجا آمده شوی دراز مثال خنده و مگنیتفون بلند نماند. آخه این از همون منظره هایی که در نکاح ما و شما انجام می‌یابد. پدرای عزیز، برادرای مهربان، همه شما اولا شکرانه کنین که در خانه شما نکاح میشود و بعدا پیش از نکاح همون دختر را شنانین و بفهمانین که همون زمانی که ملا میگوید همون زمان ببخش که دخترم تو نیکبخت میشوی. و این دوگانه هایی که در اطراف تو هستن ها در یک کنج خانه میشینن، شرط نیست 20 دختر آوردن. اینقدر اسراف، اینقدر بی‌معنی ها در معرکه های ما و شما هستند. اینا را شما میتوانین، هر یک پدر و مادر میتواند که همینها را جابجا کنند. السلام علیکم داملای عزیز، یکی از پسران همین شهر کولاب باستانی می باشم. استاد، من میخواهم یک چیز را فهمم. حافظی کردن شخص در نزد خداوند گناه است، یعنی کسب حافظی. از امین جان مقیموف. یعنی اسلام حرام میگرداند همون حافظی را که از وی هیچ منفعت نباشد. یعنی شنیدن چنین سرودهایی که تماما به انسان فایده ندارد، یگان پند آمیز نیست، یگان نصیحت آور نیست، اینها را شنیدنش اسلام حرام میداند. باز اسلام حرام میداند که در اون حافظیه که اگر زن و مردها یک جایه باشند، یک جایه رقص بازی کنند، اگر این گونه حافظی باشد و این گونه آمیخته شدن زن و مردها باشد، این اسلام نهی کرده است، اسلام این منع کردگی است. و البته به البته اون کسی که در این خیل معرکه حافظی میکند وای در نزد خداوند سگ از سگهای دوزخ است. که وقتی که این معرکه فسق و فساد وای تشکیل کننده هست، چگونه که یک آدم برای نوحگرها، یعنی برای آن کسانی که در مرده ها گریه میکنند، برای اونها طعام میدهد تا که اونها قوت پیدا کنند، در این گناهگار میشود. این گونه اون حافظهایی که زن و مردها را یک جا میکنند، مست الست یک جایه میکنند و خود اساسگذار این معرکه هستند، اینها در نزد خدا البته مسئول و گناهگار هستند. لیکن حافظی باشد که دخترها به خودشان مثال یگان رقص و بازی دارند، خواب شعرخوانی دارند، گفت و شنید دارند، این اسلام من نمیکنه که وقتی دخترها بین خود باشند، مردها بین خود باشند، اینا را اسلام هیچ وقت من نمیکنه. مگر اسلام زید همون معرکه و حافظی است که اگر زن و مردها آمیخته باشند یک جای رقص بازی کنند. در مسئله چی خلاصة الفتوا، چی در المختار، چی فتوای بزازیه، چی فتوای هندیه، میگوید که وقتی که اگر شما میشنوین که در فلان معرکه این گونه عراره شدن زن و مرد است یا دادن عرق است، وقتی شما را دعوت کردن دعوت رد کنید، در این دعوت قبول نکنید. اگر چند رسول اکرم میگوید ای تو دعوت اذا دعیتم، هر جا که شما را خواندن در گردن شما واجب است که اون خانه در حاضر شوین. لیکن این گونه معرکه باشد اسلام رخصت نمیدهد که شما در اون معرکه اشتراک کنید که شما گناهگار میشوید. حتی مخصوص در المختار میگوید که پیشواها، کسانی که مردم اونها را میشناسد، اینها تماما حقوق ندارند که در این معرکه ها اشتراک کنند. یکی مبادای میگوید که از رفتن پیشوا اگر همون معرکه به معرکه اسلامی مبدل گردد، این حالت در اسلام رخصت میدهد که همون پیشوا رفته در اون معرکه اشتراک کند. Ассалому алайкум, домлаи азизу меҳрубон. Худо шуморо илматонро зиёда гардонад, ки аз панду насиҳатҳои шумо хеле беҳбудӣ дар ҳаёти ман ва рафиқонам ва зану хоҳаронамон пайдо шудааст. Мо дар ғоибӣ дар ҳаққи шумо дуои хайр мекунем. Кӯлоб бо шумо обод аст. Оё хуни кофирро бар бадани мусалмони бемор рехтан ҷоиз аст ё на? Яъне Мавлоно муфтӣ Муҳаммад Шафеъ дар фатвои Маҳмудӣ ин масъаларо меорад, ки агар илоҷш бошад, хуни мусалмона дар хуни кофира дар мусалмон нарезем, агар илоҷш бошад. Лекин агар илоҷ набошад ва ғайри ҳамон хуни кофир дигар ҳеҷ хуне нест, ки мисол дар ҳамин беморӣ мусалмон мисол резан, ин ҳолат да метавонед, ки шумо ҳамон хуни кофира оварда дар бадани мусалмон бирезед. Агар илоҷш бошад, чӣ кор кардан дар кор? Парҳез кардан дар кор, истифода кардан дар кор нест. Ангуштари оҳан барои марду зан дуруст аст ё на? Агар ангуштарӣ аз тилло бошад, аз оҳан бошад, аз мис бошад, инҳо барои мард истифодаш ҳаром аст. Барои мард андохтани ангуштари тилло ё гарданбанди тилло ё соати тилло ё ангуштарие ки аз оҳан аст ё аз мис аст, инҳоро ҳаром аст дар ислом андохтани инҳо. Дар ин боб ҳам ҳадисҳои пайғамбар вуҷуд дорад. Соҳиби фатвои Дурулмухтор мегӯяд, ки магар иҷозат аст барои мард ин ки ангуштарӣ аз нуқра истифода кунад, лекин ҳамин ангуштарии нуқраро акси андохтани ангуштарии занҳо истифода кунад. Мисле ки мегӯяд, занҳо нигинара аз қисми боло мегузоранд, бояд марде ки ангуштарӣ меандозад, нигинаш аз қисми каф бошад, яъне аз қисми поён бошад, ки зинат надошта бошад, ва бояд ки дар дасти чап бошад ва дар ҳамин ангуште ки ина хинсир мегӯянд, ана ҳамин ангушти хурдида бошад. Ва ҳатто бечора муҷтаҳидои мову шумо, фақиҳои мову шумо гуфтанд, ки аз 4 грамму 860 миллиграмм дигар яъне калон набошад, яъне чаллаҳои бисёр калони мисол бадвойма набошад. Ҳамон нуқраам ки бошад, 4 грамму 860 миллиграмм вазн дошта бошад. Агар илоҷш бошад, истифода накунед, лекин бисёр агар ки дӯст дошта бошед, метавонед аз ҳамон чаллаи нуқрагӣ шумо истифода кунед. Ассалому алайкум, беҳтарин воизи ислом, ки аз шумо фақат ҳақиқати исломро мешунавем ва Худованд шуморо аз ҳамаи душманҳоятон наҷот диҳад ва бадгӯёни шуморо ва бадхоҳони шуморо Худо ноумед кунад. Омин ё раббалъоламин. Домулло, гӯсфанде куштам, аз маккаш хун баромаду, лекин пову дасташ ҳаракат накард, оё ҳалол аст? Ин бародар як гӯсфанда забҳ кардааст, дар ҳолати забҳ аз ҳамон маккаш хун баромадааст, лекин пову даст назадааст. Дар фатвоҳо мегӯяд, дар фатвои ҳиндия мегӯяд, ки агар молеро ки шумо забҳ мекунед, чӣ мурғ бошад, чӣ гӯсфанд бошад, чӣ гов бошад, агар мисли моли зинда аз макки ӯ хун барояд, агар чанде ки пову дасташ ҳаракатам ки накунад, ҳалол аст. Ва фи лбазозия ва фи шарҳи таҳовӣ, и аз Раддулмухтор саҳифаи 217 аст. Хуруҷу дам ла ядуллу фи лҳаёт إلا إذا كان يخرج كما يخرج من الحي عند الإيمان وهو ظاهر الرواية. أنا ظاهر روایت میگوید همین است که یعنی برآمدن دم، برآمدن خون، این دلالت نمیکند میگوید بر حیات همون حیوان، مگر هر وقتایی که خارج شود همچنین که خارج میشود از زنده. یعنی اگر مبادایی که شما مالا میکشین خون میریزد، میگد این ریختن خون دلالت ندارد که وای مال زنده بود، Балки агар мисли моли зинда бо ҳамон як шасте фишоре ки аз маки ӯ мепарад, ана ҳамон хел агар ҷудо шавад, ин ҳолат агарчи дасту пои он ҳайвон ҳаракатам ки накунад, ин ҳайвон ҳалол аст. Фаҳмидӣ на сурати масъала? Ассалому алайкум, домлои беҳтарин барои ман ва баландбардорандаи номи Кӯлобшаҳри мо. Оё кадом аъзои ҳайвон ҳаром аст ва чанд то ҳаст ва дар кадом китоб ҳаст? Илтимос ба ман хабар диҳед. Яъне чанд аъзо, чанд узви ҳайвон ҳаром аст? Ин бародар бисёр хостааст ки ҳатто ки чанд то ҳастанд ва дар кадом китоб ҳастанд. Ҳамин фатвои Дуррулмухторе ки ман мегӯям, ин бениҳоят шинохта шуда фатво ҳаст. Ин ҳатто мардуми арабам дастгирӣ мекунанд. Бениҳоят фатвои бо қувват ва бо нуфуз аст. Дар саҳифаи 219 ҳамин дар ин боб чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки 7 аъзои ҳайвон ҳаром аст. 7 аъзош кадоманд? Якум, хуни масфуҳ, хуне ки аз маки ҳайвон мепарад. Ҳамон хуне ки аз мак мепарад, вай агар дар бадани шумо парад, шуморо бенамоз мекунад ва худи ҳамон хунам ҳаром аст. Лекин хуне ки аз дар вақти гӯшмайда кардан мепарад ва дар почаи шумо мезанад, вай бенамоз. Чизе ки ҳаром аст аз ҳайвон, хуни мак. Дуввум, олати наринаи ҳайвон, инам ҳайвон олати наринаш ҳаром. Севум, олати ҳайвони модина, олати ҳамон ҳайвони модинаам сеюм ҳаром. Чорум, мояи ӯ, мояи ҳайвони нарина, чӣ олаташ чӣ моя, ҳардуш ҳаром ҳастанд. Чорта. Панҷум, масона, яъне масона ҳамон шушдон мегیم ва шашдон меган, яъне ҳамон ҷои хучук, ҷое ки пешоби ҳамон ҳайвон ҷамъ мешавад. Ин панҷум чизе ки ҳаром аст. Шашум, талха, талхаи дар вуҷуди ҳайвон будан. Ҳафтум, ғудук, ғудукҳое ки дар дохили ҳамон ҳайвон вуҷуд дорад, ана ҳаминҳо ҳаром ҳастанд. Ана 7 аъзое ки дар ҳайвон ҳаром аст, ана ҳаминҳо аст, дигараш ҳалол ҳастанд. Домлои муҳтарам, дар баъзе масҷидҳо шахсони имоматӣ мекунанд ки сураҳоро бисёр ғалат мехонанд. Дар паси онҳо намоз хондан ҷоиз аст ё на? Барои касе ки агар ғалатии имома метавона гирифта ва қироати ӯ назар ба қироати имом беҳтар аст, намози он кас дуруст намешавад. Лекин касоне ки ғалати имома гирифта наметавонанд, аз имом дида онҳо бесаводтаранд, ин ҳолат дар намози ҳамаи онҳо аз паси ин имом дуруст мешавад. Имом касе мешавад ки бояд Қуръон хонад, Қуръонро дуруст хонад. Ҳамин меҳробам имоматӣ ҳам ҳамон мулло ва ҳамон пешвоеро мезебад ки илм дошта бошад. Шарт нест ки вая бобош эшон буду бобош шайх буду оташ мулло буд гуфта вая пеш оварда дар меҳроб гузоштан дар кор. Меҳроб гуфтан, меҳроб ҷои ҳарби бо шайтон аст. Инҷа арзанда касе ҳаст ки бояд ки ҳақиқати ислом мегӯяд ва касе ҳаст ки дар ислом хизматгор аст ва касе ҳаст ки илм дорад. Соҳиби мухтасар мегӯяд валавло билимомати аъламу бисуннати сумма алақра сумма аласан. Соҳиби мухтасар худо раҳмат кунад мегӯяд ки кӣ имом шуда метавонад, кӣ намози мардума хонда метавонад? Касе ки олим бошад, фарз, воҷиб, суннат, макрӯҳ, мустаҳаб ва мубоҳ ва дигар масъалаҳоро дар дохили намоз ҷудо карда битавонад. Баъд аз он қироат дошта бошад, қироатш аз мисли таҷвид бошад, қироати аз рӯи дафтару аз рӯи мисол ягон аз пеши худ аз ёд кардагӣ набошад, аз пеши як олим гузарондагӣ бошад. Баъд аз он боз парҳезкор бошад. Инҳо метавонанд ки имоматӣ кунанд. Муҳтарам домлои меҳрубон, илоҳо суханони шуморо бурро шавад, илоҳо ҳаргиз хор нашавед ва худой ва аз Худои худ талаб мекунам. Як шахс қабл аз азони пешин суннати пешинро дар хона хонд, ба масҷид омад. То намози фарз барпо шудан чанд рукати нофила хонд. Оё дуруст аст ё на? Бо эҳтиром, мухлиси ашаддии шумо. Яъне барои хондани суннат аввалан азон шарт нест. Алазону суннатун лилфароизи фақат фи вақтиҳо. Азон чигунае ки дар боби азон китоби мухтасар мегӯяд, фақат барои намози фарз асту бас. Фақат барои намози фарз азон дода мешавад. Агар шумо мабодое ки суннати бомдода дар хона вақте ки субҳ медамад мехонед, агарчи муаззин азонам ки нагуфта бошад, намози шумо дуруст мешавад. Азон барои намозҳои суннат нест. Ё шумо метавонед ки дар хона 10 кам як, 5 кам як пеш аз азони муаззин намози пешина суннатша хонед. Яъне азон фақат барои намози фарз асту бас. Барои ҳамин касе ки дар хона мехонад, боз омада ба масҷид мехоҳад ки ягон таҳияи масҷид хонад ё нофила хонад ё қазоӣ хонад, ҷоиз аст барои ӯ. То намоз, яъне то барпо шудани фарз метавонад ки ин намозҳоро ва зикрҳоро анҷом диҳад, ягон халалу залале пайдо намешавад. Ассалому алайкум, домлои азиз. Дар бораи суннатҳои мусофиратӣ оё хонда мешавад ё не? Яъне суннатҳое ки дар сафар. Имрӯз ман ба шумо хабар диҳам ки қавли асаҳ ҳамин аст ки имрӯз 96 километр аллакай одама мусофир мегардонад. Агарчи фатвои Маҳмудӣ имрӯз ҳатто ба 78 километрам иҷозат додааст, ба 87 километрам иҷозат додааст, лекин аз рӯи ҳадисҳое ки пайғамбар ҷудо кардан, имрӯз 96 километр агар шумо аз хона берун шуден, шумо мусофир ҳастед. Шумо намозҳоятона, ҳамон фарзҳоро, 4 рукатаҳоро 2 рукат хондан мегиред. Намегин қаср, балки ҳам мегин ният кардам 2 рукат намози пешин ё 2 рукат намози аср. Шарт нест ки 2 рукат фарзи қасри пешин. Ин қаср дар дохили ин ният ҷо кардан лозим нест. Хоб, ва суннатҳои мусофиратӣ чӣ гуна аст? Суннатҳои мусофиратиро агарчанде азизони мо ва шумо, фуқаҳои мо ва шумо гуфтанд, агар гуфтааст, яъне шароитиш хуб бошад, ҳеҷ зарурат надошта бошад, ҳеҷ мушкилот болош набошад, беҳтар аст ки суннатҳоро хонад. Лекин агар мабодое ки дар роҳ аст, саросима ҳастанд, ё мисол мардуми зиёд ӯра интизор ҳастанд, ин ҳолатҳо суннатҳоро тарк кунанду фарзҳоша хонанду бас. Ина фатвои Дуррулмухтор, саҳифаи 585, дар ин мавзӯъ ҳам гап задагӣ ҳаст. Метавонанд ба ҳамин фатво муроҷиат кунанд. Яъне ҳолати зарурат бошад, ҳолати борон аст, ҳолати хунукӣ аст, ҳолате аст ки шумо дар автобус нишастагӣ ҳастед, хоб, ин ҳолатҳои дар самолёт сувор ҳастед, дар поезд сувор ҳастед, ин ҳолатҳода метавонед шумо ҳамун фарзҳоша анҷом диҳед. 3 ракат фарзи шом мисли худаш месад, 3 ракат витри воҷиб мисли худаш месад, фақат суннатҳоша дар ин ҳолат шумо тарк мекунед. Лекин агар ҳолатҳои хуб бошад, хона дошта бошед, ин ҳолатҳо дар суннатҳоро хонем беҳтар аст, ибодат аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Илтимос, ба ин саволи ман ҷавоб диҳед. Ду ҷавоне, писар ва духтар, метавонад ки берозигии падару модар никоҳ кунанд? Имрӯз дар ҳамин шароити мо наметавонанд. Имрӯз беҳтару хубтар ҳамин аст ки кадом писару кадом духтаре ки ба шавҳар мебарояд ё зан мегирад, бояд ки рухсати падару модар бошад. Ин рухсати падару модар вақте ки ризогии Худованд, ризогии падару модар бошад, пас оё барои духтар, барои фарзанд ризогии падару модар лозим нест? Оё вай бечора 17 сол, 18 сол ин фарзандро тарбия мекунад бо умеде ки мисол фарзанди худша никоҳ кунад, фарзанди худша мисол хонадор кунад, аз онҳо мисол хизмате чи аз фарзандои ӯ, чи аз фарзандаш бинад, ин чи аст ки мисол падару модар дарак надорад, вай никоҳ мекунад, зиндагӣ мекунад? Аз ин хотир беҳтарини сураташ ин аст ки бо ризогӣ падару модар бошад, беризогӣ падару модар никоҳ накунед, зеро ки он бахтам намешавад, вай ҳаётам намешавад. Агарчанде фақиҳои ма шумо мегӯянд ки беризогӣ падару модар ҷоиз аст кардан, лекин агар падар вақте ки омад домода дид ки маъқул нашуд, ҳақ дорад ки никоҳи онҳоро бекор кунад. Ассалому алайкум домлаи азиз, ман яке аз ҷавонҳои камбағал аз шумо хоҳиши бародарӣ дорам ки аз гуноҳҳои худ пушаймонам ва ба номи покаш қасам дуо кунед ки гуноҳи маро Худо якто бибахшад ва ҳеҷ гоҳ дигар гуноҳ намекунам. Илтимос домлаи азиз, пушаймонам, пушаймонам. Яъне кадом бародаре будааст ки гуноҳҳо кардагӣ будааст, имрӯз пушаймон шудааст ва дар сафи мусалмонҳо даромада намоз мехонад ва гуфтааст дар ҳаққи ман дуо кунед, ба Худо қасам дигар гуноҳ намекунам. Ин қасам аввалан хӯрдан лозим нест, зеро нокарда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ? Албатта бегуноҳ намешавад. Одам гуноҳ мекунад ва чунон Худое дорем ки албатта баъзе гуноҳҳое ки аз ма ва шумо саҳван мешавад, нофаҳмида мешавад, онҳоро Худои ма ва шумо мебахшад. Аз ин хотир майлаш имрӯз ки пушаймон шудӣ, аллакай ҳамин пушаймонии ту худаш тавба аст. Бисёр нек кардӣ, бисёр хуб омадӣ. Дуо кунем ки Худои меҳрубон гуноҳҳои ин бандата Худои меҳрубон мағфират бигардон ва Худоё мусалмони ҳақиқиш бигардон ва дар ислом хизмат кардан Худо бар ин бандаи худ муваффақ бигардон. Амин ё раббулъоламин. Бисёри одамо ҳоли тавбакунӣ ва пушаймониро назди ҳазрати Амирҷон да мераванд мекунанд, ҳолон ки тавбаро назди Худо кунед, фақат аз Худо тавба кунед, пеши ҳазрати Амирҷон рафта тавба накунед, ин да гунаҳгор мешавед. Шумо аллакай ин маъноеро дорад ки аз Худо да ҳам ҳазрати Амирҷонро шумо бузург мешуморед. Назди Худованд тавба кунед. Ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ, Худо шуморо нигаҳбон бошад. Илоҳо ҳаргиз дарди саратонро набинем. Бо эҳтиром як мухлиси шумо. Аз зани ҳаром писарҳо ба дунё меояду онҳо мехонанду мулло мешаванд. Онҳо худашон намедонанд, лекин пеш даромадани намози ҷумъаро хондан оё ислом барои инҳо рухсат медиҳад? Албатта рухсат медиҳад. Мо гуфтем ки ин фарзанде ки аз зино таваллуд мешавад ва ҳеҷ гуноҳ надорад, ина Худованд дар рӯзи қиёмат ҳам муоқабаш намекунад, азобаш намекунад ки ту аз ҳаром таваллуд шудӣ, балки ҳаромиву бадбахт ана ҳамон падару ҳамон зану ҳамон марде ки ин фарзанда ба дунё овардан, онҳо бадбахт ҳастанд, онҳо дар назди Худо гунаҳгор ҳастанд. Ин фарзанд ҳеҷ гуноҳе надорад. Ин фарзанд ҳуқуқ дорад ки чӣ намози ҷумъа бошад, чӣ намози ид бошад, албатта пешво шавад, боке надорад агар илм дошта бошад. Марде мурд, дар вақти таракаш барои хайру худояш ҳақ ҷидо карданро шариат иҷозат медиҳад. Оё бародарро ё писарашро бояд хайр эҳсон кунад? Яъне ҳеҷ вақт аз моли инсоне ки аз дунё мегзарад барои хайри эҳсони ӯ мол ҷудо карда намешавад, балки он моле ки аз ҳамон падару модари мо шумо мемонад, уна фақат бояд ки ворисҳои ӯ мерос мебаранд. Агар падар аз дунё гузарад, зани ӯ, фарзандҳои ӯ моли ӯра мерос мебаранд. Дигар як қисмат моли ӯра барои хайри худоиш гуфта ҷудо намекунанд. Ин гуна дар шариат ҳукм омадагӣ нест. Яке агар фарзандҳои ӯ аз пеши худ барои ҳамон хурсандии арвоҳи падаршон агар хайри эҳсон кунанд, ин дар ислом иҷозат медиҳад, агар шароит дошта бошанд, агар дастшон бирасад. Лекин махсус аз моли падар, мисол агар $500 аз падарш монда бошад, $200 ҷудо кунанд ки ин барои панҷшанбегиёву ин барои чилуму ҳафтумуш ва ин $300 дигарша барои зану кӯдакош тақсим кунанд, ин нодуруст аст. Ҳамон $500 ки мондааст, ҳамаеро байни ворисош тақсим мекунанд. Хайри эҳсон чизе ки ҳамон худаш ба дасташ кардааст, ҷазои ҳамона дар рӯзи қиёмат мебинад. Ин хайри эҳсонҳое ки имрӯз мо мекунем, ҳеҷ падару модар ба умед нашавад ки холӣ аз риёву холӣ аз зиқидан нест. Ҳеҷ падару модар бечора ба умед нашаванд. Кадоме ки мехоҳад дар қиёмат сарбаланд шавад, қабри ӯ ором бошад, дар ҳамин дунё ба дасти худат бикун. Зеро имрӯз чунон гароне омадааст, чунон мушкилоте омадааст, ки бовар кунед, дигар ноилоҷ хайр эҳсон мекунӣ, барои Худо намекунӣ, фақат барои мардум мекунӣ. Барои ҳамин ин ҳеҷ савоб ба падару модар намерасад, ба ҳеҷ авлод намерасад. Хуш ба ҳоли ҳам падару модар, ки бо дасти худшон чӣ ибодате мекунанд, чӣ хайри эҳсоне мекунанд, ана онда фоида мекунанд. Имрӯз ман мебинам беҳисоб бечора бисёри ҷавонҳо меян шикоят мекунанд, ки пеши ҳамин панҷшанбегиро бигирен, пеши ҳафтума бигирен, зур мо намерасад. Лекин чанд даррандаи дигар тайёрӣ дорад, ки мисол бояд ки мо дар ҳамун хона ҳуҷум мекунанд, 10 касу 15 кас. Новобаста вай аз куҷо меёбад бечора, чӣ кор кунад, вай сарсону саргардон ба мулкҳои Россия дар зери ҳамун таҳқири кофирҳо шабу рӯз бечора бемор шидагӣ омада шикамби даррандаҳоро сер мекунад. Бисёри бисёр гуноҳ аст, бовар кунед. Падарҳо, ин сахт нест, бовар ки ман аз меҳрубонӣ ба ҳамаи шумо муроҷиат мекунам, ки ҳамин хонае ки надорад, бояд ки ҳама каса муҳокима, ки маҷбур ки намоненш кардан. Агар чиванди мехоҳад, агар чанде ки намехоҳад, лекин аз барои шумо мехоҳад, ки бояд таъна накунанд, ки фардо мисол хайр эҳсон накард. Лекин мебинед, ҳамун шароит надорад, ҳамунам бо ҳамроҳи вакилу бо ҳамроҳи ҳамун муллое ки дар маҳалла аст маҷбур кунед, ки бачам накунам ин кора. Савобат мефорад, майлаш ина қувватат ба ҳамин як сӯзма аст, гуфти чизо, ягон қалама аст, ягон дона дигар дигар дар ҳамун ягон ҳамсоя барои дилат хурсанд шудан тақсим кун, бас шарт нест ин маъракаи калона ороста кардан. Ассалому алайкум, домлои ширин сухану ширин баён. Як бародармон пеш аз ҳамин ҷумъа омадан гуфт, ки ҳамун чизе ки дар хатчаҳо менависем ҳамаша хон, домло. Яъне дар онҷа баъзе таърифотҳое ки мекунанд, ман гуфтам намехонам, он кас бошад домло, ки мардум ки дӯст медоранд, мардум эҳтиром мекунанд, ҳамра хон. Гуфта ҳамуна аз мо илтимос карданд. Аз ин хотир баъзе ҳамун ҷумлаҳое ки дарозбанд, дарози бад ҳастанд, рости бор вақтгир ҳастанд, ман барои вақт мегирад, барои он намехонам. Ман 40 сола умр дорам ва авлоду аҷдодамон бисёр аст. Аз Кӯлоб то Душанбе ҳама амон туро дӯст медорем ва эҳтиром карда кассетаҳоро гӯш мекунем. Дуои хайр ба шумо медиҳам. Як суол дорам, домлои азиз. Дар ҳаёт ғамдор ҳастам, бисёр ғамдор ҳастам аз ҳисоби фарзандҳоям. Оё дуруст аст, ки ман аз Худо талаб кунам, ки тезтар ҷонамро гирад? Аз дунё монда шудам. Бо эҳтиром, мухлиси шумо. Яъне бисёр аст дар асл имрӯз ғаму диққат, ан ҳамин мушкилотҳое ки болои мо шумо омадааст, бовар ки одама водор мекунад, ки аз ҳамин дунё безор мешавад. Вақте одам қарздор мешавад, вақте одам бечора беватан мешавад, дарбадар мешавад, баъдан маҷбур мешавад, ки Парвардигор, охи ҳамин ҳаёт барои ман чӣ дар кор аст? Худоя, аз ин гуна ҳаёта барои ман мурдан хело беҳтар аст. Гуфта ҳар як инсон аз ҳисоби ан ҳамин маъракаҳои беҷои мо шумо, аз ҳамин озорҳои зиёд оқибат чӣ мешаванд? Дилмондаи дунё мешаванд. Агарчанде ин бародар шикоят дорад, ки аз фарзандҳоям, ки фарзандҳош аз дунё мегузаштааст ва ҳарчи талош дорад соҳиби фарзанд намешавад. Фарзандҳои бавояшам аз дунё гузаштанд, бисёр ғамдор будааст. Лекин ман чӣ мегӯям? Таманнои марга пайғамбари Худо мегӯяд, ки ровии ин ҳадисам Абу Ҳурайра аст ва лафзи Бухориам аст, ҳадиси муттафақун алайам аст, ки Расули Акрам мегӯяд: ла ятаманна аҳадукум алмавт. Ҳеҷ бандаи Худо ҳуқуқ надорад дар дунё, ки орзу кунад, ки Худоё, ҷони маро бигир. Таманнову орзуи марга ҳеҷ кадоми мо шумо надорем, надорем. Худованд ин ҳуқуқа ба мо шумо надодааст, ки шумо аз он ҷиҳат ки ғамдор ҳастен, бемор ҳастен, дарбадар ҳастен, бозами ин аз Худо боз талаб кунед, ки Худоё, ҷони маро бигир. Ин дар шумо ҳуқуқ надорем. Зеро пайғамбари Худо дар давоми ин ҳадис чӣ мегӯяд? Иммо муҳсинан фалааллаҳу яздад. اما مسیئا فلعله یستعتب. اگر نیکوکار باشید شاید که نیکی های شما باز به مردم برسد. شما آرزوی مرگ نکنید. میگد اگر ممکن که شما را خدا فعل خوب داده است، از فعل خوب شما چندین آدم دیگر بهره شود. شما نیکوکار باشین، از نیکی های شما چند آدم دیگر باز استفاده برد. اما مسیئا، اگر شما بدکار باشین، شاید اینکه به سوی خدا توبه کنید. یعنی هیچ وقت مرگ شما طلب نکنید. عزیزان خدا در شعرها میگویند که هر درد و بلایی که از آسمان فتد، اول به لوح سینه صاحب دلان رسد. هر بلا، هر غم، هر مشقت، هر بیماری که خداوند از آسمان و یا می پرتاید، عزیزان ما و شما میگویند که اول به لوح سینه صاحب دلان رسد. اول وی در خانه میزند که وی خانه نمازخوان هستند، با حیا هستند، خانه هست که شب خیز هستند، خانه هست که دائم به عبادت هستند، خانه هست که دائم در عبادت مشغول هستند. انا بلا اولین بار در انمی خیل خانه ها مهمان می شود. از این خاطر من چی میگویم؟ من میگویم که این برادری که در این غم و دقت گرفتار است، تا هم یکی از بنده های نیکبخت خدا بوده ای. انشاءالله این غم و دقت تو همه دور می شود. این دنیا اونقدر دنیایی نیست. انشاءالله در پیش شادی های زیاد داری. در قیامت انشاءالله گردن تو بلند می شود. این فرزندهایی که از تو میگذرند، همه اینها شفاعت کننده تو در روز قیامت می شوند. خدا رحمت کند امام عبدالله ابن عباس، در کتابها حکایه میکنند که چند وقت بیچاره خانهش آمده بود، مثل همین فرزندای ما و شما که سرسان و سرگردان، بیچاره ها زنها و کودک ها را پرتافته و برای پنجشنبگی آتش و برای هفته آتش، دیگر نه روسیه مانده است، نه دولت های خارجه مانده است، در بدر شدن. عبدالله ابن عباس هم چند مدت بیچاره از خانه دور شده است. فرزندهاش یاد کرد. باره میگوید بعد به خانه آمد، بالا یک اسب میگد سوار بود عبدالله ابن عباس. از یک جویبار میگد اسبش گذشت کرد. از اون جانب یک مرد از همون همسایه داری هاشان پیش راه عبدالله را گرفت. گفت عبدالله، گفت با تو، گفت یک خبری ناخوش میدهم. حضرت عبدالله غمگین شدند، گفتند من چند مدت نبودم، این چی خبر باشد؟ گفت همان فرزندی دوستداره که تو داشتی از دنیا گذشت. عبدالله که چند مدت فرزند ندیده بود، فرزند این میوه دل است، فرزند بینهایت شیرین است. حضرت در حال از پایان شدن، میگه دو جای نماز پرتافتن، دو رکعت نماز خواندن. این مرد بازگشته گفت عبدالله، گفت من به تو خبر مرگ فرزند میدهم و در کار تو حیرت ماندم، تو باشی نماز میخوانی. حضرت عبدالله چی گفتن؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین. گوه بنده خدا، گفت در اصل گفت این خبری تو، گفت جگری مرا ریش کرد، این خبری تو مرا بسیار، گفت ناراحت کرد، لیکن تو بیخبر هستی که خدا در قرآن گفته است ای کسانی که ایمان بر خدا دارید، هر وقتایی که طلب کمک میکنید، طلب یاردم از خدا میکنید، با نماز و با صبر کنید. نماز خوانید، صبر کنید، این حالت از خدای خود کمک طلب کنید. ان الله مع الصابرین. این حالت خدا همراه صابران است. از این خاطر این برادری که فرزند خود از دست میدهد، غم دارد، دقت دارد، برادر عزیز، باز من به تو خبر میدهم که عزیزان میگوید در این عالم دلی بیغم نباشد، در این عالم دلی بیغم نباشد، اگر باشد دلی آدم نباشد. در عالم دلی بیغم نیست برادرای عزیز. اگر دلی بیغم هم که باشد، شاعر میگوید دلی آدم نیست وای. اگر دل آدم باشد، وای البته غم دارد. خدا رحمت کند صاحب تذکرة الاولیا را از ابن عطا حکایه میزند. دوستان خدا را بینیم. میگوید 10 فرزند داشت ابن عطا، 10 فرزند، و هر جا که سیاحت میبرآمد همراه همین فرزنداش میبرآمد. باره میگوید در بیابان با همراه این 10 فرزند، 10 جگرگوشه خود به سفر برآمد. و ناگاه میگوید از پیش یک گروه رازنها اطراف ابن عطا را همراه این 10 فرزند احاطه کردند و مال ابن عطا را تله و تاراج کردند و برای آنی که هیچ شاهد نماند یک نفر یک نفر در پیش پدر قتل میکردند. چه یک منظره مشکلی هست. شما تصور کنین که وقتی به خانه شما یک ظالم، یک دزد می درآید، مال و ملک شما را میگیرد و در نزد شما تمام فرزندهای شما را نابود میکند، چه مشکلات بالای شما می آید. ابن عطا میگوید با چشمهای خود نگاه میکرد، فرزند کلانیش قتل کردند. ابن عطا به آسمان نگاه میکرد و میخندید. دوم فرزند قتل کردند، حضرت لبخندش تماما گم نمیشد، خنده در لبهاش پیدا شد. سوم فرزند قتل شد، آمد به نهم فرزند رسید. نهم فرزند در پیش ابن عطا به قتل رسانیدند و این فرزند که خردترین فرزند بود و دوست داشته ترین فرزند ابن عطا بود، گشت گفت ای پدر، گفت بیرحم پدر بوده ای، 9 فرزند تو را در پیش تو قتل کردند، تو را باشد در لبهای تو خنده است، خنده تو اصلا از چهره تو کنده نمی شود، تو به سوی آسمان نگاه میکنی و میخندی، آیا خرسند شدی؟ ابن عطا چی گفتند؟ برابر شنیدن این فرزند آخیر ابن عطا را میگه گریه فرا گرفت. حضرت میگه گریه کردند و گفتند که قسم به خدا گفتند ای فرزند، ای جگرگوشه، گفتند در هر یک قتل شما گفتند چنان بی‌ضابطه می شدم، چنان ناراحت می شدم، لیکن چیکار کنم؟ چیکار کنم که آن ذاتی که تقدیر به این احوال کشیده باشد، چیکار کنم که این روز را که خدا بر بالای شما خواسته باشد با اون ذات جنجال کرده می شود. قسم به خدا گفتن 70 بار ای فرزند عزیز، گفت من به سوی خدا دعا کردم که خدایا فرزند مرا اقلا یک تش را نجات بده. از نزد خدا الهام می آمد که ابن عطا، اگر لبخند تو از لب تو گم می شود و اگر تو ناآرام و داد و فریاد زنی، قسم به جلال و عظمتم که از دیوان عزیزانم خط میزنم نامتر. دوستان خدا در اینها صبر کردند. ما بلا را به کس عطا نکنیم، ما بلا را به کس عطا نکنیم تا که نامش ز اولیا نکنیم. این بلا گوهر خزینه ماست، ما به هر کس گوهر عطا نکنیم. خدا میگوید ای بندگان خدا، شما در غم، شما در دادن فرزند، در بیماری، شما داد نزنین، فریاد نزنین، زیرا هر بیماری و هر مشقتی که می آید همه این به اذن من می آید، به اجازت من می آید. من تو را دوست می دارم ای بنده خدا، من تو را دوست می دارم، این بلاها را بالای تو می آرم که تا که تو صبر کنی، تا که در این صبر من برای تو مکافات نصیب کنم، من برای تو اجری بیگران نصیب بگردانم. این است مقصد خداوند ما و شما. از این خاطر برادر عزیز هیچ وقت روح افتاده نشو. همه اینها را همچنان بدان که پروردگار تو را نظارت دارد و تو را امتحان میکند. اگر سوره بقره را تماشا کنیم، خدا در قرآن چی میگوید؟ ولا نبلونکم بشیء من الخوف، من الخوف، ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات والثمرات مقصد ما همی و ثمرات است. خدا میگوید ای بندگان خدا، من شما را با 5 چیز امتحان میکنم. با چی؟ یکم که امام شافعی را من تفسیرش تماشا کردم در همین آیت، بسیار پسندم آمد، بسیار خوب تفسیر کردن. خدا میگوید من به خوف شما را، المراد من الخوف، امام شافعی میگوید الخوف من الله است. همین مراده که خدا میگوید من به خوف شما را امتحان میکنم، انمون خوف خوفی خداست. بالای شما هر گونه معرکه و منظره میارم، نظر میکنم که آیا از خدا میترسین یا نه. خب من الخوف والجوع، بالای شما رمضان میارم، ماهی رمضان میارم، آیا روزه را میگیرین یا نه. و نقص من الاموال، بالای شما در زکات فرض کردم، آیا زکات میدین یا نه. و الانفس، بیماری بالای شما میارم، آیا در بیماری صبر میکنین یا نه. و ثمرات، امام شافعی میگوید ثمرات، اگرچند که عرب ها ثمرات میوه را میگن، امام شافعی میگوید که انا همین ثمرات خدا انا همینجا فرزند در نظر دارد که من از شما قبض روح فرزند میکنم، آیا در فرزند گرفتن شما صبر میکنین یا نه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. انشاءالله باوری دارم که هر برادری که این صحبت میشنود سخن خدا و پیغمبر، از اینها باید عبرت گیریم، غمگین نشویم، باید که به اینها صبر کننده باشیم و این بلاها را برای خود یک گنجینه شماریم، یک خیلی اشیای قیمت برای خود حساب کنیم که خیلی ثوابهای زیادی دارد. خدای مهربان عاقبت همه ما و شما را به خیر بگرداند. بهترین عمل که موصوف است نهی منکر و امر معروف است. بهترین عملی که خداوند در او اجر داده است، در او ثواب داده است، این شنیدن امر معروف و نهی منکر است. خدای مهربان این ثواب امر معروف و نهی منکر را در نامه اعمال این گوش کننده ها کتابت بفرمایی. خدای مهربان این مردم ما را حقیقتا مسلمان کامل بگردانی و خدمتگار در راه اسلام بگردانیشان. و خدای تا دم آخر بهترین نعمت که ایمان است، اسلام است، ما را از ایمان و اسلام دور نگردانی. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا و کفر عنا سیئاتنا و توفنا مع الابرار برحمتک یا ارحم الراحمین. اینجا بابای حاجی داستی از همین دامنکوه که نام خودش سید حامد گذاشته است، خوش به حالش، همین داستی و تاور، تیشه و سنگ، قلوخ، همینا را گم کن در کار دیگر نام ها را. نام های اسلامی مانیم برادرای عزیز، نام های مانیم که در همین نام ها یعنی یک معنی داشته باشند. الحمدلله ما مسلمان هستیم. این برادرمان بابای حاجی که سید حامد نام دارن الحال،